Салом бародарону хоҳарон, ин канали Муслимон Тиҷи мебошад. Шумо метавонед бар ин канал дар омада клипҳоро тамошо кунед. Мо дар ин ҷо клипҳои хеле хуб дорем. Агар ба канали мо обуна шавед, пас аз клипҳои нав бохабар мебошед. Дар таълимоти суннат 10 ҳодиса аст нишонаҳои бузурги рӯзи қиёмат гуфта шуда ва дар ривояте аз паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ки аз роҳҳои гуногун собит шуда ба онҳо ишора шудааст, ки он ҷо ки мефармояд қиёмат барпо нагардад то 10 ояд ва нишонаро пеш аз он бубинед. Он гоҳ духон яъне дуд, даҷҷол, заминларза, тулӯи офтоб аз мағриб яъне баста шудани дарвозаи тавба, обхезӣ, яъҷуҷ ва маъҷуҷ ва се хасфи фуруравии замин, хасфе дар машриқ, хасфе дар мағриб ва хасфе дар ҷазиратулқалам ва оташеро зикр намуд ки охирини онҳост аз қаҳри чоҳе ва ё пасттарин нуқтаи замин дар Адан дар Яман хориҷ мешавад ва мардумро ба сӯи маҳшаргоҳ меронад.